масъулин таъкид мекунанд ки барои аз навба қайдгирии симкорт бояд шаҳрвандони кишвар то п феврал шиносномаи намунаи соли 1н96 ро ба намунаи соли 24 иваз намоянд гуфта мешавад ки дар асоси талаботи қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон аз н феврали соли 2 фурӯш ва аз навбақайдгирии симкортҳо дар ҷумҳурии тоҷикистон дар асоси шиносномаи шаҳрванди ҷумҳурии тоҷикистон намунаи соли д04 анҷом дода мешавад яъне шаҳрвандоне ки шиносномаи намунаи соли 16 доранд ӯдадоруа میگویند که چونین نمود شناسنامه را تا 15 فوریه سال 2022 با شناسنامه شهروند جمهوری تاجیکستان نمونه سال 2014 ایواز نموده با این شناسنامه سیم کارت های خود را در شرکت های موبایل از نو به قید گیرند با اطلاع شعبه تحلیل نظارتی و حقوق خدماتی شناسنامه‌ای و با قید گیری وزارت کارهای داخلی جمهوری تاجیکستان دهم سال 2019 تا ماه فوریه سال 2020 یک میلیون و 277 هزار نفر شهروندان با شناسنامه نمونه سال 2014 تامین شدند و ар соли 2014 то ба ҳол с2 ҳазр шаҳрвандони ҷумҳурии тоҷикистон шиносномаи намунаи соли 2014 гирифтанд ҳамчунин иттилоъ дода мешавад ки то имрӯз 24 мллин нафар истифодабарандагон муштариёни симкортҳо дар асоси шиносномаи ҷумҳурии тоҷикистон намунаи соли 1996 яъне шиносномаи коғазӣ ба қайд гирифта шудаанд